салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. боз ҳам дар назди апаи обидаем духтаро борои новинка омадагиай марҳамат беҳад распродажои нағз кардагиан. ҳозир ма шумода як табакта нишон метиҳам. хулас куртои 100 сомон, халатои 150 сомон, новинкаҳо ҳамаи чи аст. одама бинед чӣ бисёрай. бозори Корвон тарафи Тило бозор 13 дарвоза 8 қатор аҷои апаи обида. ҳозир мерем ма шумода распродажа шава якчандша нишон метиҳам. марҳамат духтарако, ина нигоҳ кунен. иҷада курто 100 сомония. кани куртои 100 сомона? ина бамбуко 150 сомона. ина духтаро 150 сомони халато. диден? ана ино новинка 150 сомон. ҳамқа хушрӯй бинен чанд та ранг омадагиай. салом дӯстон, модарон ва хоҳарон. инак боз мо иқдоми нав гирифта розыгриши навбатии худро оғоз намудем. шумо мехоҳед иштирокчии ин розыгриши мо шавед, пас аввалин шуда дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда аз молу маҳсулоти компания Faberlic харидорӣ намоед ва инчунин обучениҳоро гӯш карда активно иҷро кунед ва шумо соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳои беҳтарин ки аз қабили декҳои туркӣ, духовка, миксер ва ғайраҳо мешавед. обучениҳо бепул, регистратсия бепул аст ва танҳо дар хона нишаста дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда барои хонаи худтон харидорӣ карда ва соҳиби тӯҳфа мешавед. мехоҳӣ? пас дар WhatsApp навис. мо шуморо интизор. марҳамат, барои шумо апаи обида иқдоми хеле хуб кардага 150 сомон. чанд та ранг дора. диден? ира бинен рангошона. мана аҷоиботай ҳамаш хушрӯ. мана диден? а куртоо бошад 100 сомонӣ. анами куртоо чизе ки мебинен 100 сомон. диден духтарако? марҳамат, хоҳишмандо. чин намуд халате мебинен иҷа 150 сомон, а куртоо бошад 100 сомон. марҳамат. иш бо фасони бад бинен. бамбукошон нав омадай, ин намудо набуданд духтаро. имрӯз омадай, бовар кунен. ҳамқа интихобуш бисёр иҷада. инами куртоо ҳамаш 100 сомон. беҳад качествои нағз. халат, кардиган, курта, абая, чизе ки мебинен иҷада ҳастай, ҳамаш распродажа шудагай. имрӯз навори мо аз распродажа сар шид. то охири наворо тамошо кунед. иҷада бо кардиганои хушрӯ омадагиай новинкаҳо ва ёшам ма шумода нишон метиҳам. мана халату инамино ҳамаш бори новинкая. диден? аҷоибот 150 сомон. бинен чӣ хушрӯ. духтаро барои шумо кардагиянд. иншалло. ина духтарако апаи обида ҳамин иқдома ба хотири шумо сар додагиянд ки бо нархи арзон тонен ки харидорӣ карда. ҳам курта, ҳам кардиган. бинен чӣ куртои хушрӯ сатсими. инаи халато 150 сомон. мана иҷа бори новинка бисёр омадагиай. ёз дигар чизошуна ман нишон метиҳам. ира бинеди куртоо духтаро. нархи ино чанд буд? 220 сомонӣ метиҳанд духтаро. ира бинед ҳама рангош омадай. мана баъд бамбукишам ҳастай. 220 сомон метиҳанд. рангоша бинен чӣ хушрӯ рангош. марҳамат, хоҳишмандо омада бо ай пеш бинед. баъд медонед духтарако ана ин куртои туёнара королевский велюрш буд, барашкаш буд. ҳозир боша вай омадагиай. королевский бамбук омадагиай. диден? чӣ хушрӯ. 250 сомона. мана 250 сомон духтаро. ягон чайхе нишон метиҳен? ина духтаро 250 сомон. материалаш королевский бамбук. Mana blesk şruvaj. Razmerashon chxelay?
аз 44 تا 58 астаи размер. нигоҳ кунед духтаро чӣ рангои хушрӯ, ҳамаш рангои фасон. марҳамат, куртоёи туёна дар кор боша. биёед аз ин двойкоям ҳамаи ранго ҳастай. мана ҳам размер омадагай, ҳам ранг духтаро. абаяву курта якҷоя нархш 330 сомона, 300 сомона метиантона. ина марҳамат, бинед чӣ хушрӯ ҷудогона пӯшида мешава. украшениёшон ҳам фасоная. мана ха хушрӯа ино. нархошон чанда? 280? 180 метиан духтаро. мана чӣ рангш хушрӯ. духтаракое ки ҳоҷона пурсида буден. марҳамат, материалш ғав сакаки хушрӯ бамбук то 60 размер ҳастай. ана сиёҳ 60 ба сиёҳшам хушрӯ. ва духтаро иша бинен чӣ моделиш хушрӯай. аз ин дига ваёш тамом шед ё ҳаст? ина духтаро 220 сомон да метиан. чанд та расветкаяй. мана сиёҳуш ҳастай. исабшам хушрӯай духтарако. ҳамин модел беҳад современный модел гуфти гапо. мана тез тез тамом мешавад. то 60 аз ин омадагиай. ина духтаро ҳамаш размерои хича дора. ҳамаш ана рангошам ҳамаш фасон. қисми поён вилветай. вилвети лекин хеле мулоимак. мана диден чӣ рангакои хушрӯ фасон. дар ҳақиқат ҳамаи рангош фасонай духтаро. як бори дигар такрор мекунем. бозори корвон, тарафи тилобозор, 13 дарвоза, 8 қатор, ҷои апаёбида. бамбукош хушрӯай духтаро. материалошта гап нест. шушта мепӯшем бамбукоша. касе ки оптови мегирад духтарако, оптови доран. мана оптовишон арзон мешава. 5 та ранги бамбуки хушрӯ. мана тамошобинони азиз, анам хел лапшои новинка омад. лапшора бисёр мепурсанд. марҳамат, ҳам капюшондор, ҳам анамхе бе капюшон. нархшон чанда япабида? 180 сомон бинед. нами баъзи курто. аз 44 то 58 размер ҳаст духтарако. ба ҳазур метавонанд омада ҷои апаёбидара бинен. ина бинед сиёҳшам ҳаст. сиёҳа бисёриё мепурсанд. марҳамат, сиёҳам ҳаст. малинови доранд. рангошон боай пеш хушрӯай духтаро. дар навор баъзан рангошон сафедча мебиёяд. мана рангаш хушрӯа. ира бинен лапша. мана капюшондор мехоҳед, бе капюшон мехоҳед, размеро ҳаст духтаро. омада аз пеш бинен. мана сиёҳи капюшондор ҳаст, малинови, сабз, хулас ҳамаи ранго ҳаст. касе ки капюшондор дӯст медорад, иҷада метавонед капюшондоршам биёвед. ана двойко чанд буданд? духтарако 180 сомон двойка. аз ин ранг бисёр мебиёяд рӯзои наздик. иш чандай нархаш? иношам 180 метиан духтаро. ҳамроҳи брюкошо набинен. ана ҳамаи ҳамино двойка. ана қисма бинен духтаро. куртои туёна 180 сомонӣ. чанд та ранг. мана марҳамат, украшения кардаги фасон 180 сомон да метиан. размеро ҳаст. тамошобино кардиганора бисёр пурсида будед. нигоҳ кунед чанд намуд кардиган омадагиай. ҳам хушрӯан. ино ваян бархатни вилвета материалшон.
ҳангоми шуштан ҳеҷ намешавад. 280 280 сомон. бинен чанд намуда иҷада. марҳамат хоҳишмандо. аҷоибот. ҳам дона доранд, ҳам обтове доранд. духтарако каседа дона дар корай, обтум дар корай, марҳамат метавонен ки омада аз наздик бинен. диден 300 сомонай 280 метиан. ина духтаро 300 280 метиан. рангоша бинен чӣ рангои хушрӯ. то 60 размер ҳастай. размерора ба ҳазур меёбен духтарако. мана аҷоибот хушрӯ. диден 300 сомонай 280 сомонда мегире. чанд сомай ангорка ина ранг? 330 сомонай бо арзон меша. материалш ангорка духтаро. марҳамат. ина то 60 размер меёбен. марҳамат духтаро. аз сабаби одам бисёр ай духтара хушрӯ наомадааст ба фикрам навор. ба ҳар ҳол бинем ина духтаро чандта гул дора ай ангорко. мана чанд гули фасон омадай. 330 сомон бо арзон меша. тамошобино чанд ранги хушрӯ. мана ина новинкаи духтаро. ина иш бо новинка. ин новинкао чанда? 350 новинка бо арзон мешава. ай пеш хушрӯи материалш бо омаден мебинен. ӯ 330 ангорка духтаро. ина духтаро апаё бида дута нуқтаи савдо доранд. мана диден яктаи дигаш ана яй диден кардиганои фасон. мана духтарако рӯзи шанбе аз ин бисёр рангош мебиёяд. мана марҳамат омада бинен. бо бинен кардигану чӣ хел хушрӯанд дар уҷа духтаро. баъдана вай двойко нав омадиян. юбкавом хел кофтичка доранд. диден ба даваска балинай пешош. нархшон 220 200 метиан. биненда чандта рангай. марҳамат хоҳишмандо биёен бо бинен материалошон хушрӯай. баъди ҷада духтаро марҳамат 180 сомонӣ. анами хел двойко ҳастай. ана ино 180 сомон двойкаянд дуюм ряда. аболо боша куртаҳо духтаро 200 сомонӣ. мана капшондор бекапшондор спорт стил куртои фасон. чандта рангай. хулас тамошобинони азиз ин буд навори имрӯзаи мо аз назди апаёбида. набинен духтарако одам бисёр барои ҳавай якта ба якта нишон дода нашид. ба ҳар ҳол мо кӯшиш кардем як навор карда ҳамроҳи апаёбида шумода навинкора нишон диҳем.